Салом, тамошобино, ана имрӯз ман ҳастам ва Фаберлик. Расидем мо хело саҳифаҳои ҷолиб да ана соли палангай, соли тиграй. Мо ин хеле спортивкаҳои зур дора Фаберлик, метавонӣ харе. Инай хеле светшам дора. Бо инай хеле тигрови ва ё инай хелеё то носкиёш тигр бихаре. Баъд ин хеле домашникҳои фасон фасон дора, метавонӣ харе. Анаҳа домашникҳои хушрӯ, спортивкаҳои фасон. Инаҳа чизои ғавса ки хушрӯ, тамошобино, носкиёшда гап нест. Ҳатман харе, харе, харе. Иҷа да ини хеле чизакҳо доштай фасон. Бо инай хелеё. Намедонем чӣ боша, футболка буда и футболка ном дошта. Хай исноша нишона метиҳем, тамошобино. Ина эсишта кӯдакҳо да ин хеле чизи фасон дошта, бо ина хеле чизакҳои хушрӯ барои кӯдакҳо, джемпер будааст ин. Исношам, тамошобино, мо ягон чӣ намегӯем, худонам хе мефаҳме ки чӣ дора, хай мехаре, мехаре, иёрам мехаре, и чулкияй мехаре, ирам чулкияй мехаре. Тоже чанд намуд чулкияй, тамошобино. Фаберликам тамом шудеста. Чӣ боша? А ирам дар бораи колготка буда. Чёрный ва тариё. Ва водолазкаҳои фасон дошта. Чанд намуд цвет водолазкаҳои суперский. Бозам водолазкаҳош выбораш зиёд буда, тамошобино, харе. И чия? Топ дошта, топ. Топ на тонких бретелях. Топҳои фасон. Ин хеле костюмҳо дошта. Манаҳа костюмҳои хушрӯ. Ирӯз фақат либос буда. Ина хеле киртаҳо дошта, инаи плащ дошта, куртаҳои фасон дошта. Тамошо кунед брюкҳо, юбки, брюкиҳо, ҷинсҳо. Харе, инаи хеле куркаҳои хушрӯ дошта. Фаберликам бало буда, ҳама чӣ дошта. Ва духии аромания дошта, бениҳоят духии хушрӯай ва вкусош зурай. Бо хеле дезодорантҳо дошта, гелҳо дошта. Дезодоранти мужской, гелҳои мужской, губножка, губножка. Хай рӯзаш дайнам қатида харе, инаи чия румяна буда фасон. Тамошобинои, рӯзашта тамом. Ана имрӯз мо да ҳавомон абрай, абр. Кӯчаҳомон чун ҳар вақта холиай. Абрай, офтобмон дар пишти абр ба ҷояй. Инам хеле не кӯдакчара бинем, кирешки харида. Ай талабо омадаистиян. Дар иҷа фақатам хеле талабо мебиянд, мераванд. Ва ин сӯ бо кӯдакчаҳо хонаҳошон рафтистиян. Инам хеле дига ҳеҷ гап нест, кӯчаҳо холӣ, холӣ. Тамошобино, баъди кабачки якти мороженое фориде. Берун хунукиай, аврай мада мороженое форид. Ҳисоб кунам. Хӯрам ё нахӯрам? Найрам ба мазза, бомбарам ба мазза, ҳар навъ. Яхак. Тамошобино, яхако пакетошон. Ай пакетошон биромад я. Форидак ма. Тамошобино, баъди кабачки гуфтам мороженое хӯрам, бо тарсидам. Нав худам қиртоқай гриппай дандон дард соз шудам. Ва ба гуфтам ки хайнтарин ин қашкаладои охирон мо будай. Ина рӯзак чандума, бисту чандума? 23 май. 7 рӯз мо бояд тоқат кунем, ки баъди 7 рӯз Новый год мешавад. Баъд мода шоколадои бамазза мехаранд. Ози нест дига шоколади болаззат. Акы охи шукронашон не ки ба мазза нестам, тамошобино. Ҳамаш фирмаи Тоҷикистони худмонай, Амириҷон, Амириҷон. Бадам нестай. Иними шоколада хе мекушоӣ, тамошобино, меши хурсанд меша, мегӯз мегардам шоколада. Неки охи шукронаи фирмаҳошон ки мекушида дуруш вая чиз олуи қоқшидагия. Хай, магарем ки мои олуи ира ихе кунем да, шоколад хӯр бошем. Олуи қоқшидагиира як тараф монем. Анахе як тараф монем. Ами шоколадоша бисмилло кадахем. Дигар роҳ нест, не ки шоколадаш бамазза. Бамазза. Тамошобино, шумоам харе хӯре шоколад. Мебинем дар хони хос хос ҳамҷа шитая, дар пешаш як коробка Фаберлик. Ду китоб кӯдаконда подарка харидам. Ӯ рӯз кӯдакҳо гуфтанд, ки оча, хос китобҳои зур харида. Гуфтам, о, Нушофарин мехарида кунам тари бузург мехарид Нушофарин. Якта ишдава, якта китобҳои зур харида. Мехонда боша. Ина мехонад, Шараф хон то охирша тамом кард. Ядамда молодец. 75 ми. Барои подаркаи солинави харидам, ки уже падари солинави нашда доданшон. И китобо на заказан, заказ мекунӣ, доставка дорам, фаҳмидӣ? Меги заказать кунем. Баъд вай када, Шараф хон. Кто красивый всех милей? Она красивый всех милей. Шараф хонд, чӣ кард? Ирӯз гуфт: «Оча, ма тамом кардам». Гуфтум: «Баъд дар синфи маълимаи русӣ те дигаро бихонам», гуфтум. Пеш пеш хона карда. И пакети амуар. Ой, биту боштай хос оили гирифта ирӯз а Ютуб. Рост завод ромада. Ма оили гозиро намегирим а Ютуб. Хабар кадом пул қати завод ромадӣ? Кадом завод? Заводе Фаберлик харидӣ. Ира реклама заказ карда будум. Як зана гайма реклама харида буд. Бо бихара ҳамо, агар тамошо карда боша. Бо чанд сообщество фурӯхта будум. 400 сомонда ба ҳамин чизоро харидам. Ино подарка нестам. Ҳеҷ каса раҳмат намегирем, таъриф намекунем. Ёра харидам. Кани ку бинем, чӣ харидӣ? Даиҷа бо яка вай буд. Ру майра да канали худ нишон дага. Даиҷа чи дига буд? Чӣ мегӯянд ша? Ҳамин жидкое мыло буд, қатия креми даст Дилафрӯз гирифт барои маълимаш. Мешава. И майонез? Майонез. Э, чи? Бара бинем. Собуни давана пур мекунӣ ку тарира. Тоба, банана, бӯи банан мекарда бошам. Ванаи шумо дастшӯӣ бо чӣ дорӣ ку бинам? Бо амираи хеле. И чи ҳа? Ручная работа. Собун ранги кишону мавлудашон. Тоба. Я чия? Ё ма Фаберлика. Фаберлик пешравӣ. Ина мочалка хати собунчоша дидӣ? Во, ё собун. Ира пакетша гирифтам уже ғайб зад. Ай, хабош хушрува. Заказ не, ай мая, мая, ай мая харидаги. Намедонам, ма общий гуфтам, ҳисоб ки қати доставкаш 400 сомон шид. Сумдоршам заказ. Байне хели. Эй, ними чи, ними? Я давана медози ку. Ба чӣ меша? Паган охуно ма хушру кунам, гуфтум бай комплект. Чӣ мешава ба? Давана. Мекна. Ҳа, дар куҷои вана медозӣ? Да ванна ки дар душ медурӣ ку. И, ма да ҳами бечораи мавлуда овар, ма гуфтум, ака сарма мешум. Танама. Ҳами тараш намедонам ки бзгу испарид шуд. Ваё мекардиям. Овардак, ма ичи гуфтам, ҳоло менависамаш ки ичи махм искра боша, ичи боша. Танаша хондан дар кор, барои и танаҳои ҳама чи данависаги. Тоҷикӣ яй. Ҳичи дар танаш нест. Ина шампуни новинка тамошобино. Новинка, новинка. Чӣ боша? Ай, малинаи ангури сагак зур. Ҳама чизои хушрӯ харди худада кайф. Шампунои хушрӯ харди худа кайф. Шампун. Ира бакни харим сусура. Ира амуз дачи дошт ак туғр шава 400 сум. Кафе Ки бошад хеле собунча. Откройте, вот посмотрите. Тигрёнка ия, соли тигр. Уже Ҷамшед чанд меша? 48 сола меша, Нушофарин 24 сола меша. Ҳама ми рафтестиян солошон. Соли тигрик. Хусрӯ. Ира бепул будям. Ягон чиза Ай, на Валентини Дашкин, Валентин. О, не ки маъқул наштак ма. Ну, мара бисёр гуфтам ки таъриф кардиям дар канали Молодая мама таджичка ку. Саида Амира гуфтам таъриф кардиям. Хай, вкусах не спорят, мада хеле чи маъқул. Кришкаша брор букашем, кришкаша. Ма. Кришкаша. Нохнум бези бафтим бе пага нохнум асос кунам байнаи абзор бекунам. Не, нормально. Мада хеле бу маъқул нест. Фарқи зем духи бошиши. Ай ман зур будам, парвои ҳеч надоштам. Себе будай меша наво зура Валентин Дашкин. И чия? Вай чия? Гел для душа. Это чё ещё? И барои уходи дастай. Это чи дора вай? Кремо, хай сос. Нишон шон. Хеле нохнум бези. Пага запис. Нағз, нағз. Инами тамошо мекунӣ, тамошо бино. Ина чек. Харан, харанам хеле чизои истифода барам. Короче, 386 сум бо минус плюс чучка. Арзони хоксиё, бахто арзони хоксиё. Сум оварди амон короче. Бахто арзон. Валентин юда ки хеле 650 сомон буд. И 200 чанд сум буда скидка кардим арзон ғалти. Ҳам хеле гуфт мая ман намедонам. Ини майонезаш интересный. Майонез. Мая заказ кардам. Ой, майонез чизи дигаш нест. Ина мира ман гирифтам тари кардам. Ман ҳеҷ вақт Израй ку? Собунчо шави? Хай, зур вана пур мешавад. Оли вана дора қау. Сос фасум бу коробка чаша биай хеле рафт. Ха беҳтарин. Ирӯз доштам қа чизи интересне дар хонаи шумо. Отама чун нишон. Тамошо надачимо тамошо отама нишонтон бутун. Дидаги ҳазор бор дар видеои ман. Бо хай дар видеои ман бини, оз ман отама нишон медиҳам. Тамошобино отама диде? Дар мамонам бошад дахос. Дахос линҷоро би. Ранги хос. Карчина ами отама. Мегум як чой бихӯрам. Наврӯзара мегум духтармаки ами шоколад дорем. Ман хиёлам ки шоколадо тамом шуда. Мега дорем, надорем, мегум хӯрдем шоколадо тамом шуд. Не дорем, як тангенда дорем, инем пакет тангенда. Дар боло шоколад буда. Намегира ҳамаша дар ами лаъли брезава. Э худо кун баам таримон мекунӣ дорем гуфта. Хай шоколад биёр бугум, хай дар як тарелка шоколад меовардам. Ними як лаъли шоколад оварда дар пеши монда ки очайна дорем шоколад. Хай соз доштем шоколад. То соли нав мераса. Бо ман гуфтам ки шоколад баъди соли нав мехӯрем. То соли нав чой қати мехӯрем. Ҳозир ман хунда якта киткат мегирам, якта сникерс басайм. Оли ё шанба мехӯрем. Кризис да мехӯрем ё шанба тамошобино. Любой чиро мо мехӯрем. Ҳо бики. Я сникерс. Чорта мехӯрдай хошгавара бинешимо тамошобино. Хай бо дигарон намехӯрдиям. Манам як твик бихӯрам. Э, издивацагӣ. Фачан. Ай фачан. Хайна бар як да киткат, на киткат буда. Бара як киткат шонте. Тайшо мехай тамом. Тамошобино мо мехрем акм. Тамошобинои компот биёр гуфтум ша. Компот я намуд я хай мехри гушод меҷумба. Не гуфтум мада чой ҷӯш брезе. Я чой ҷӯшум брезан вай кунум. Ами гуфти гапо шоколоди мармелоди ма бихӯрам. Ай калоҳош нарезха бача. Ҳама нурш рехтеста ҳама. Ай любой ҷош короче рехтеста. О. Даст мемонем, чоя пеш мода мемонем, китката мекушем. Баъди ин қадар пирогхӯрӣ, пирогхӯрӣ. Хеле шав пирог. саҳар, пирог, шаб, пирог, саҳар. Як киткат мехӯрем, бисмилло гуфта. Шумо ҳам ҳамхе диде яке ширинӣ форитон пурсе гудакотона ки дар ҳамин хона ягон шоколад неста. Ба ягон ҷо меёванд мехӯре. Вкусно. Вообще. Бомаза. Бо лаззати баъд тамошобино. Овқатошона. Бамаза. Бомаза. Болалат. Тамошобино, чӣ хеле ки шумо дидестем, мо дар инҷа картошка гирифтем, ҳам сирх, ҳам зард намуд картошка. Ози мо ёра пӯст мекунем. Мора газмон тамом шудагиай. Газмон тамом шудагиай ки авқот кунем. Алоуда хиш надодестай картошка бирён кардан. Мо бояд ҳамин картошкаёра ягон кор кунем, ку бояд хӯрем, шикаммона сер кунем. Ози мо картошка по-деревенски мекунем, маъниши картошкаи тарзи пухтани картошкаи деҳотӣ. Картошкаомона мо намехе пӯст кардем, қаҷала ростана ози майда мекунем шумо. Тамошобинони азиз, ана мо картошкаҳоро ба ҳамин тарз пӯст кардем ва ба ҳамин тарз майда кардем, ки тез пазад. Мо аки чӣ кор мекунем? Мо картошкаҳоро ози яксӣ мегзаронем, мемонем иҷада листи духовка дорем. Оз мо я листмона тоза мекунем. Ана картошкамона ки мо гирифтем, ҳатман мо чӣ кор мекунем? Ҳатман мо дар картошкамон намак илова мекунем. Аввал ана намак, камтарак намак илова мекунем. Тамошобинакои ман, бо приправа мо илова мекунем. Мана хеле фаҷита приправара ҳар кас ба дили хоҳиши худаш мекунад. Хай ман фаҷита дорам, фаҷитаи илова мекунам. Касе чизе дора, касе чизе дора. Бо хеле приправа дорем, ҳама чиайда. Ана ира мози мо илова мекунем. Низ бурай ҳама чи ҳастадаи. Ана и приправа мо илова кардем ва ҳозир мо бо чӣ илова мекунем? Мо илова мекунем чизе ки дорем, мо меёбем, илова мекунем. Мо мегирем инам қаз зира мегирем, яъне дастмо зира медозем. Баъди зира мо мегирем, бе ин намешавад тамошобино, и зури бада бовар кунед. Мегирем ӯ қадар зиёд не, намқаҳак приправаи ролтон мечушимша. Баъдан мо не хеле Соевый соус меган, ира май фирмаи Ролтона. На хеле соусаем, хеле соус медозем ози. Қошуқати. Намқа соевый соус медозем, ки ба маза шавад. Ва якҷоя мекунем. И авқот бигем, ки ранги ҳами, ой, тамошобино, иша майда накардам. Чӣ кунем акира? Ҳамихе хайр мекунем. Тамошобино, и авқот авқоти ҳеҷ чӣ фарқият надора ай картошка бирён. Ҳамихе бигем, ранги картошка бирён ая, просто ина дар духовка мепазӣ. Картошка бирён да ҳамиқаки картошка бирёнра мековӣ, ки насӯза, ира намековӣ, намиқа фарқият дора. Рости, акай ҳозир гуфтам, чӣ кунем, ҳамихе тезтайёр бихӯрем. Дидем, ки ҳами ҳам тезтайёра, ҳам экономный я, кам харҷай. Ҳатман, ҳатман, тамошобино, куне, хӯре. Ҳамахе буш хушрӯя, ки ҳоли напухта уже бӯи и хӯрок ба маззае, ки ҳоли и хома. Тамошобино, ана баъд каме рӯғана, инам қаҳак рӯған мегирем, ана иҷада хеле хеле мерезем рӯғана ва боз мековем. Ия ҳама метавонад ия овқата тайёр карда. Ин бисёр зӯрай, куне, хӯрешон болаззати. Хай, ира як тарафа меонем. Лист монда ҳамисия. Дар болои лист мо рӯғана мерезем, мондагиша мерезем. Баъмхе ҳама тарафи листа рӯғана мо чӣ мекунем? Якҷоя мекунем. Ба дастам кунем, ҳеҷ кор намекунам. Тамошобино, бовар кунем, дасти худмон, тарелкаи худмон, мо ира нафурӯшем охи. Так что хе мекунем. Бисёр неаҳамияти, просто ман таги листа вай кардам, чарм кардам, тамом. Ана, тамошобино, баъдан ҳамин картошкаомро ҳамаша мерезем ба ҳамин лист. Авқот ҳамин 25 минута мепаза. Мо барои чӣ? Барои ки тунук майда кардагем, 25 минута мепаза. Хай, бо як хело 35 минута мепаза, барои ки як хел вобаста ай ҳамин картошка, барои ки як хел картошка дер мепаза. Инҷа ду намуд картошка буда ма, як хелаш тез хеле об мешава, як хелаш не. Ана и бояд 25 минута пазаи картошкаи мо. Бовар кунед, тамошобино. Баъдан анаи майонеза мегирем. Мо мешада и гӯшти хеле ёдозӣ, просто ман ӯ рӯзу хеле пухта мешона, ҳозир просто ам хеле авқоти кризисӣ кардестам бе гӯшт. Анаи майонеза мегирем, майонез медозем моидаозӣ. Майонезамо мегирем, тамошобино, дар ҳама ҷоями инамхе мекунем, дар чанд ҷош майонез мо ба маззая зури бадай. Майонезмон, тамошобино, китихри иам худ дар бади одам намезана, бовар кунед. Хай, майонеза касе чанд қай хоҳа. Акмам як пачкара то тамом накунам, дили ман ором намегирад. Тамошобино, мо ақи ами пачка қади кашмакаш мекунем. Мо ҳама майонезора монде бамхе мешакем бава. Шарт неста и майонез ранги креми торт борин болои ира бупӯша, тамошобино. Просто ки ами камеам боша, якҷо мекунем. Каме шарт нест, ами камтар вкуси майонез сия шуд. Инхеда болош камтарак, тамошобино, инам хемхе мешакем. Тамошобино, баъде ки мо майонеза кардем, мо на иҷада мо чӣ дорем? Сир дорем. Инамақа сир остатка холодильник, мо иро харидагиам нестем, чанд буд. Инақа сири вай дорем, голландский, қа колбасный сир дорем. Ёра ай болош ай тёрка мегзаронем бузи, тамошобино, ки бо бӯи сир кунад. Аввал сири колбасныйра ай ҳами тарафи калонош. Ақида сири плавленый боша зурая, мо ака плавленый надорем. Хай, ҳарчи ки пухта шавад, бечуну чаро дар хонаи мо, тамошобинон, хӯрда шавад, бовар кунедтон. Мешавад, ки як хело кетчуп вай мекунанд, ман кетчуп накардам. Ман бисёртарам хеле тиёр мекунам, тез тайёрам, ягон дугонаам биёя. Чикор кунем, чикор кунем, мебини, пеш вақт буда, кам доштум, ам хеле мекардем, мехӯрдем, бамазза буд. Тамошобино, инаҳа и сира кардем мо. Навбати сири вай мо як 50 грамм сири голландский мон. Мана, ай борои и сир и сира мекунем. Кадрунша тёркаи мара не намехе мем, тёрка сира мегзаронем, типа ранге ки ой авқоти итальянский мешавад да. Жозе Манфер гуфта, Жозе Морел гуфта мехӯрем. Ба шӯхӣ кардам, мо бисмилло мегем. Анахи шумоам вақте дар хона гӯшт пӯш нестай, бо газ нестай, газ тамом шуда бошад, инам хеле тарз қатӣ тайёр кунед, тамошобино, беҳтарин тарзай. Хай, иснда намемонем мо сира. Баъдан мо чӣ дорем дар инҷа? Чорта ами панҷ дона ами донаи чеснок дорем. Донаи чеснока мо ҳам дар болош майда мекунем, ки бо чеснок вай маззаи дига метиҳад, бӯи хушрӯ мекунад. Бо зелень медоштем, ага дар болош зелень мекардем ку, укроп аҷоиб мешуд, не ки афсӯс, ки надорем. Уже мара фоидеса ки амира хомухом хӯрм, бовар кунед, буш ҳам хе хушрӯ, приправаош ҳами фаҷита беҳтарин приправая. Ҳами чеснок худаш чӣ хелия. Ози, тамошобино, як кори дига мекунем, тамом. Ба уже дар тафдон ира мо мемонем. Як кори дигаи мо чи аст? Ози бевай намешавад, тамошобино, бевай намешававу вай на. Тамошобино, ним та лимонча анам сокша да болош мекунем. Бушда гап нестаем, хонара буш гирифтай, тамошобино. Сокша ки кардем, тамошобино, барое ки сокша мо пони рехтем, лимон хафа нашава гуфта, дар нами як кунҷ нами лимона мемонем, меса бӯи хушрӯ мекунад. Тамошобино, раҳмат ба диққататон. Ҳозир мо иро дар тафтон мемонем, бо мо бошед, нағзмоне кнехре. На, тамошобино, картошкаи мо ҳам тайёр шуд. Бинед, чӣ хушрӯ, иштиҳоовар, аҷоибот омадай. Инам хеле ма мегӯм, тез тез дар тарека бардорум, мехӯрам. Шумо ҳамам хеле ҳатман, ҳатман кнехре, тамошобино, ҳатман мешавад дар кризис. Тамошобино, нанакоиз майра мехӯрум гуфти гапо, худам якам хӯроки болаззатро мехӯрам. Баъд карда бисёр нагирам, бо дар хона қатъи ҳама мехӯрам. Лист хай дар пешмон места, бисёр хушрӯй. Ина бина, чӣ хел пухтагия, ба дараҷаш ина пюре шудагия, ранги пюре. Ози як вилка мегирам, ин мечашем, мо мехӯрем, мо ҳамеш як. Иҷода мо чӣ дорем, тамошобино? Иҷода мо хеле пиёз дорем. Пиёзам хеле ғавс ғавс бридум. Як гудаки талабам ку, тамошобином, хе пиёза кунта мегира, ғавс мегира, мехӯра, ғавс ғавс. Ман ҳавасм карда, ҳам вақте ки ҳавай хӯрда, ман иқа ғавс бридам, вале мехе бе ҳечи мехӯра, хе мехӯра пиёза задиста. Вале видеоша мепартом дар канали Рухшонам. Бисмилла мораем. Ки ман ранги вай гуда хӯрда натонистам, тезай бамаза. Инҷода турба не, турба хай можно, турба можно хӯрдан. Ёки пиёза диди, пиёз хӯри вай гудака ту диди? Даҳанат омини ҳоя меги бихӯрӣ. Ба худо. Яки мехӯри, па дига даҳанта сухун. Ози мепартом дар канали Рухшона, ба мебинем. Баъза вай медодем инха чеснокча. Зирабойча тамошобино, ман ба вилка наметонам хӯрдан, наметонам. Ман ба даст нанахи нона дайнаи зирабой тар мекунам. Инета бисмилло мегум, ай сиракош мепечонам, мехӯрам. Бомаза вообще, ман гап надорам. Тамошобино, хӯре пушаймон намеше. Ҳамун пиёзои ҳамун гудак ҳоли ман партом авая, тамошо кунед. Пиёзхӯриша мебини, зам мегирӣ. Иқа бамаза вообще. Алхосам ҳамин хел бамаза мешуда, тамошобиноа. Майонезаш ҳам хел зинда истода, ов нашуда. Тамошобино, хайр, ҳамин чеснокака мехӯрам, листа мегирам, хона мерам, ҳама касамо мехӯрем дар хона. Хай, нағз монед шумо. Пиёз. Тамошобино, ина тарелкаҳои мо. Як лав мо аввал меҳмонак монда метем. Ман гуфтам, ки меҳмон омад, сразу ҳамтаре тайёр кунед. Ина меҳмонаки мо, тарелкара якум меҳмонак монда метем. Марҳамат, меҳмони азизи мо, гир. Анака дуюм тарелкара мо кида метем? Дугони меҳмонак ба. Мана дугони меҳмонак ба. Ҳа, хӯран, хӯран, хӯран. Меҳмонак чӣ ба нито нигоҳ касоди? Мана ина боз ёки метиҳем, та хурсанд шав ту. Ва баъдан кидатиям? Роҳилаба ин порча меовардем, мешуда. Дига моам корча наовардем. Ана Роҳила чаба метиҳем. Роҳила имрӯз мактаб нарафтааст, прогул кардааст. Ва дуюм Заринае, ки ҳама корҳои хонаро мекунад, оли ман Новый годаш мебарам Заринара. Ҳамин хел бамаза омада, мегӣ, ки охи ман намедонам чӣ мегира. Вообще ҳам хел жест омада, жест, жест, вообще ҳам хел беҳтарин хӯрок омада. Наврӯза ту батиамми? Ана тамошобино, хел хушрӯ як хел бамазаҳак мебардорем ва бо аз инаи чизои сеҳрнокшам мебардорем, ки як ҳаста ба хиёлу маъқул намеша и хӯрок, не ки хай метиҳемша. Хӯрокҳои ғайриоддӣ тамом мо метиҳем наврӯзада, и всё. Нағз моне, тамошобино, ҳамтари тайёр кунед, хӯред. Инои ма дар ҳамин сари дастархони арӯсим. И дастархони маро бо он кас бина нага, ки солои сангаҳо, солои санга. Ира 18 сол пеш очам харида буд, ма дар сандиқ дохта буд. Ними шоколади Китката мехӯрем баъди картошкаи бамаза. Шумо ҳамам хеле шоколад хари, хӯре, чойи ҷӯшқатӣ. Нағз моне, тамошобино. Набинед, чӣ хел хушрӯ аст. Стаканам Киткат буда, ишам Киткат. Вообще жест, жест, зур. Ҳоз яку ман ира мехӯрам. Ина кози мо мешиканем, хай ихела ихел монем, ҳуй мекунем, ранги ҳами сурат шиканем. Чанд қашта мехӯрам, дар ин стакан нахӯрдам. Ва аквай дар сураташ хеле Киткат дар сураташ рост буда. Вой, кане ҳамхела. Сураташ сиёҳай, сафеда. Тамошобинон, тари харе хрешмам қаймая хӯрум бо маза. Тамошобинон, нағз монед.